дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҳамла бо корд ба муфтии тоҷикистон. Абдулқодирзода захмӣ шудааст. рӯзи гузашта, яъне санаи 11 сентябри соли 2024, баъди намози аср, як шахси ношинос дар назди масҷиди марказии шаҳри Душанбе ба раиси уламои Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдулқодирзода ҳамла карда, бо асбоби бурранда ба бадани муфтӣ задааст. дар ин бора вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. ба гуфтаи манбаъ, ҳодиса соати 17:20 рух дода, гумонбар бо ҳиссиёти авбошӣ ин амалро анҷом додааст. гуфта мешавад, ки мақомоти корҳои дохилӣ ҷинояткор сари вақт дастгир шудааст, вале ҳуввияти ӯ ошкор карда намешавад. вазорати корҳои дохилӣ менависад, ки бар зидди гумонбар парвандаи ҷиноятӣ ифтитоҳ шудааст ва тафтишоти пешакӣ идома дорад. бояд гуфт, ки Абдулқодирзода дар натиҷаи авбошӣ ҷароҳати сабуки ҷисмонӣ бардошта, баъди ташхиси духторон ба манзилаш рафтааст. хабар медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.